سلام علیکم دوستان بینندگان و مخلصین دومی شبکه سفرخان تیوی. روزی هر یک شما بخیر و شادی باشد دوستان عزیز. و در نوار امروزه کافل میزنیم برادرو. امی خونه را در ریال 60 سانتی متر با چخوتی کافل میزنیم که نام داره گریبوک پاس، یعنی با هم خودی کافل میزنیم، بولوش آبوی میزنیم. 8 کیلوفکا کراسکا چیزی که میزنن میخزه با هم خودی کافلش دادیم. نه اینمی اوگل سارکیم. Че направляющий назадим, направляющий махкам кадим, ҳамаша подбурони лазерхати чётка задеса инака. Ҳамара ҳам хел мезанем худо хоҳад. Кафеламон кафелои гилдори гил ба гил меоянд. Ина кафелои падабойни яъне. Яке аз кафелои беҳтаринай. Ин хона вакруг ишам кафел меояд, ушам кафел меояд. Ишам ба хотири намҳо уна хат кашидаем, маълуматҳо онҷоя кафел меояд. иншоалло ки боли потолокша фигура мезанам, простое ҳамаша ремонт мекунам, пешкаши ҳар як шумо мегардонам. Фақат дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва касони дамахи ремонтҳо маъқулай дар номерои болои экран мондагӣ метавонед дар WhatsApp имо бинависонед. Нашоти нарх наво суҳбат мекунем, ремонт ҳам мекунем, совет ҳам метем барои ремонт карданатон ки ҷоиша ки намефаҳмем. ҳозина хаяи Google Counter навор кардам. иншоалло ки бо дамоша задем, бо навор мекунам, пешкаши мо мегардонам. Ина бародаро, аями угл то уҷара задем. Нигоҳ кунед, и абои вори меояд. И бояд асосан бестик биёяд бародаро. И плитка ранги абои меояд, бестик меояд. Мақсад ира затирка намекунед, ира якҷоя мечаспонед, тамом. Типа абои вори меояд. Ба ӯ хотире мо ира стик мондем, крестик мондестем ки деволоам рост несай, лои ғавси бад хурдесай, туғри намегирад. Ишкатури пешина ишкатуре ки мо хидмон бикунем, ишкатурда бестик мезанем. иншоалло ки наворои оянда да боз задем, нишон метавонем тарзи бестик заданша, бе крестик задан. Стикова 0 ба 0 абои вори бояд маҳкам шавад. Нигоҳ кунед чанд қадар ғавс хурдесай. Ганда ғавс хурдесай, саб ишкатур каж бидан мешавад. ина тори кафела нигоҳ кунед чанд қадар хурдагия. ҳозир тои угла мезана, бо далшиусна мезанем, то ки ҷои разем иншоалло навор мекунам, пешкаши мо мегардонам. Фақат дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем. ина бародаро чихел ваъда кардем ки кафел задем, баъда кафелзанӣ болоро ремонт мекунем, абой мезанем. ина хонара полный абой задем, тайёр кунем. абои хайтекияй. ина баъдан потолока фигура задем. бассейн омадагия, байнишда як гипси сели омадагия. Галоген, лента, света музика, ҳама қоидавияй. Фақат бачаҳои уша дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва касоне ки меҳмонен обуна мешем. нигоҳ кунед, шояд багетҳои палми бақагӣ задагишем. ёра зарҳал кунед, бо гизалаи бад меояд. галагинои наван. инаи хонаи друшам. ба хотири намо шӯраира мо чӣ задем. ба хотири намо шӯра кафел задем, баъдаи кафел на абои задагем. ҳама абои хайтекӣ. потолоки беҳтарин омадагияй. иншоалло ки беҳтарин меояд. ина полни хона тайёрай. касони дамахи ремонтҳо маъқулай дар WhatsApp мо бинависонанд. нашоди нарханаво суҳбат мекунем ки ҷоида нархҳои туғрӣ бигирад, ремонт ҳам мерем бародаро. дастгира фаромӯш намекунем, ҳам лайкора мемонем ва дар канал обуна мешавем бачаҳои. худованд нигаҳбонтон бошад то навораи ояндаро.